ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро мошинои майдан аз шаҳр ноҳияҳои тоҷикистон баҳри шумо омода кардагим. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписатсия кунед бародаро. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо пешкаш шумо мекунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экрана бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбонтон бошад бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. бародаро, срочно опели фурӯшӣ, моторш 1.4 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархш беҳад арзонай. срочно пул дар кор шавед бародаро. 13000 сомониш мега. ина мошина худтон бинед, хай камака опели старияя, зато арзонай. ҳамаш 100% мега, айҷур заводид мешавад, ягон камбудӣ надорад. касоне ки конкретни харидор бошед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро асои дастрас кунед. марҳамат, занг занед. Chevrolet Matiz, соли баромадаш 2008 сол. сӯзишворӣ бензини холия бародаро, кузов хатибек, объем мотор 1.1, коробка передачи механикай. мошин тозаҳа, ягон камбудӣ надорад, ҳамаш садай бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 42000 сомонӣ гуфтагия ки бо гуфта савдо карда мешавад. растамошка каагиай. касоне ки харидор бошед бародарои азиз, ё нашод ҳамин мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро асои дастрас кунед. Opel Astra G, соли баромадаш 1999 солай бародаро. сӯзишворӣ бензин плюс газай. кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, документ дорад. балонош зимниям, дита электропакет, моторш навай, ҳамаш 100% бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархи 44000 сомониш гуфтагия, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед. BMW 7, соли баромадаш 2014 сол бародаро. бахшиш 2014 сол. сӯзишворӣ бензини холия, кузов седан, объем мотор 4.4, коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш 252000 сомонӣ гуфтагия, бо савдо карда мешавад. мошина ина бародаро, тозагиша бинед, ҳамаш 100%, ягон камбудӣ гуфтагия надора. касоне харидор бошед ва шод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Chevrolet Cruze, соли баромадаш 2013 сол. сӯзишворӣ бензини холия бародаро. кузов караван, объем мотор 1.6, камасрафт аст. коробка передачи механикай. бародаро, худаш гуфтагия соҳиби мошин ки кадом одаме ки харидор бошед мегирӣ, растамошкаш мекунӣ. растамошка кааги нест, ҳама чизаш 100%. харидори ани конкретни боша мега, занг занед, чақчақ менем. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархш 80000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Toyota Camry, соли баромадаш 2008 сол. сӯзишворӣ бензин газ, кузов седан, объем мотор 2.4, коробка передачи автомат. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. мошин беҳад хубай, лифт, дигар ҳама чизош 100%. нархш 115000 сомониш гуфтагия, бо савдо карда мешавад. номрошам номрои хубана, номрои мошин. касоне харидор бошед ё нашуд ҳамин мошини беҳтарин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz E-Class, соли баромадаш 2008 сол. сӯзишворӣ бензин, кузов седан, объем мотор 3.5, коробка передачи автомат. вагони мошина бародаро, срочно арзонат мешавад мега. мошин тозаҳай, салон сиёҳ, срочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. растамошка кардагиай. нархи мошин бародаро 117000 сомониш гуфтагиай, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед ё нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Hyundai Grand Starex, соли баромадаш 2008 сол. сӯзишворӣ дизелин бародаро.
растаможка каагинес, кузов каравано, буландои, объем мотор 2.5, коробка передачи механикай. 11 нафар ҷо дорад мошин. Мошинаи Россия овардагиай. Қайд алиш мешавад. Мақсад алишам бо ба када мошини мешидааст. мошин қарор дорад ҳозираш дар шаҳри Хуҷанд. нархиш 90 000 сомониай. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ВАЗ 2101 соли баромадаш 1983 сол. сӯзишвори бензин. кузовиш бародаро седан, объем мотор 1.1, коробка передачи механика. мошин ягон проблема надорад. просто пул дар корша мега мефрӯшаш ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. илтимос мега харидори аниқ бошад занг занад, бо савдо мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 12200 сомониш гуфтагиай. бо савдо карда мешавад бародаро. касони харидорӣ, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. Toyota Verso соли баромадаш 2006 сол. сӯзишвори бензин. растаможка каагиай бародаро. кузовиш караван, объем мотор 1.8, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳамаи чизиш 100%. ягон камбудӣ надорад. илтимос мега беҳуда занг назанед. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 87 000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. консонери дига чизош ҳамаш 100%. ина бародаро, касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли баромадаш 1997 сол. сӯзишвори бензин плюс газ. кузовиш седан бародаро. объем мотор 1.6, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони нав, аккумулятор пачка, хадавой садай, мотор коробка садай. сигнал надорад. фақат сигнал надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 14999 сомониай. бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Lexus соли баромадаш 2008 сол. сӯзишвори бензин. кузовиш буландои бародаро. объем мотор 3.5, коробка передачи автоматай. вагони мошинаи навай. задагӣ надорад. радной проблема, ҳамаш 100%. ҳамаш садай. ай хичай мошина бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина бародаро 147 000 сомонӣ гуфтагиай. бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. Mercedes-Benz S-класс бародаро. соли баромадаш 2021 солай. сӯзишвори дизелниай. кузовиш седанай. объем мотор 2.9, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархшани беҳад қиматай бародаро. зато мошини навай. нархиш 1 921 000 сомониш гуфтагиай. бо савдо карда мешавад. пачкаи мошин. касоне ки харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra H соли баромадаш 2007 сол. сӯзишвори бензин бародаро. кузов караван, объем мотор 1.8, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. вагони мошина ягон чиз надорад. ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. растаможка кардагиай бародаро. мошин қарор дорад ҳозирашда дар шаҳри Душанбе. нархиш 62 000 сомониш гуфта истааст. бо савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат бародаро, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. Toyota Corolla соли баромадаш 2008 сол. сӯзишвори бензин. растаможка каагиай. кузовиш караван буландои бародаро. объем мотор 1.5, камасраф. коробка передачи автоматай бародаро. мошин вагония, ягон проблема надорад. навай. тонировка яксола, ҳама чизаш 100%. илтимос мега беҳуда занг назанед. мошин дар ҳолати хуби техникия қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 83500 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. Hyundai Avante соли баромадаш 2007 сол. сӯзишвори бензин. кузовиш седанай бародаро. объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони нав, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин тоза, полни, фул
мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 83 000 сомониш гуфта истааст, бо савдо карда мешавад. ина бародарон мошина худтон бинед, яъне 100% мегӯям. касоне ки харидор бошед ё нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Zafira соли баромадаш 2001 сол. сӯзишворӣ бензин бародаро. кузов караванай бландо хато кардаги кузовш бландоай бародаро. объем мотор 1.8 коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати беҳтаринай. як даста гаштаги камбудӣ надорад, фақат нарушени краска мега тамом. дига ҳамаш 100% бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 53 000 сомония бо савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед.